салом алейкум бародарои азиз. сурате ки дар ҳаминҷо мондагиам ҳамин бача Эмомов Абдуғаффор Бобекович соли таваллудаш 3 декабри 1995 моҳи август ба Россия омадагиай пеши ҳевараш, пеши додари занаш. чанд қадар ҳамунҷа кор мекуна, баъд мебиё пеши бачаҳои амакиш бозори Садовод. хоб чанд рӯз меиста дар бозори Садовод, баъд аз ҳамон камтара касал мешава, мега мазаш мегиреза, ба сини бачаҳои амакиш мега ки ман аптека мерам дорухарӣ. ай пеши бачаҳои амакиш аз Садовод мебуроя. аз санаи 21 сентябр охирон бор ҳамунҷа буромадагиай, мақсад сайтош кор мекардай, то ҳамрӯза сайтош кор мекардай. ай ҳамунҷа буромадагиай, баъд аз ҳамон ҳама сайтош ватсапш, мисол сайтои интернетиш ҳамаш киштагиам мега кор намекунанд. хулоса беному нишон шудагиай аз санаи 21 сентябри соли 2024 сол. хоб ҷои зист шаҳри Душанбе, ноҳияи рӯдаки ҷамоати Чоргултепа. хоб дар иҷа рақамҳои телефоне ки мондагиам, ин рақамҳои телефони модаршай ва бод як рақами дига охираш 33 айку, ин рақамҳои телефони падаршай. экрани телефон камтар хирай чӣ хеле бахши бародарои азиз, камтар саросима омадагиай видео. хоб илтимос бародарои азиз, барои ёфтани ҳамин бародар кӯмак расонен. иҷа ман да ҳамин смс нависондан ва чанд та нигоҳ кунед, думибадум чанд қа нависондагиан ва боз илтимос кардагиан ки акаҷон ҳарчи зудтар ҳамин видеоро бурорен ки саломатии модараш камтар хуб нестай, мисол ҳарчи зудтар пайдо кунем ҳамин бародара. аз ҳамаи тамошобино хоҳиш мекунам аксҳои дар рӯи экран будагиро як бори дигар назар кунен. Эмомов Абдуғаффор Бобекович. хоб илтимос як бор аксҳоро хуб назар кунед. ҳозир бо ман суратҳоро пеш мебиёрам, шояд дар ягон ҷо дида бошед, шояд дар ки ҷо қарор доштанша медонен. занг занен дар ҳамин рақамҳои телефони дар рӯи экран буда, ҳам рақамҳои телефони очашай ва ҳам рақамҳои телефони оташ, ҳам рақамҳои телефони падарша ва ҳам рақамҳои телефони модарша мемонам. занг занен дар ҳамин рақамҳои телефон хабар расонен. илтимос ҳамин видеоро роӣ кунен дар тамоми бародарое ки дар шаҳрҳои Россия ҳастанд ва инчунин бародарое ки дар зиндонҳо қарор дорен. илтимос шуморо ҳамин суратҳоро як бор хуб назар кунен. шояд ҳамин бародар дар ягон зиндон боша, шояд ҳамин бародар дар ягон спецприён боша, шояд ҳамин бародар ки медонам мумкин қабида дастгир карда бурдагӣ маҳкамаш карагиан, хонагиҳошона хабар додагӣ нестанд. хеле ҳодисаҳо бисёр шудагиан. аз ин рӯ илтимос бародарои азиз бетараф набошен, ҳамин видеоро падилитса кунен, лайк монен ва ба тамоми дурӯзиҳотон равон кунен. алло нигаҳбонтон.